салом алейкум бинандаҳои азиз. мавзӯи имрӯзаи суҳбати мо доир ба запрете ки аз тарафи Роспотребнадзор нисбати шаҳрвандои хориҷӣ гузошта мешавад мегузарад. дар Федератсияи Россия шаҳрвандои хориҷие ки бо касалиҳои инфексионӣ дучор ҳастанду хавфу хатари расонидани зарар ба саломатии дигар шаҳрвандон ва шаҳрвандони Федератсияи Россияро доранд, эҳтимолияти расонидани зарарро аз тарафи Роспотребнадзор, яъне мақомоти давлатӣ дар Федератсияи Россия запрет гузошта мешаванд ва дар аксарияти мавридҳо ин запрет бемуҳлат ҳаст. Яъне то даме ки ин запретро бо роҳҳои қонунӣ бекор накунӣ, запрет ба охир намерасад. фарз кардем шумо ба Федератсияи Россия омадед ва бояд кор ва фаъолият кунед ва патент ба расмият дароред. дар мигратсиони центрҳо, масалан дар мигратсиони центри Сахарова, шаҳрвандои хориҷӣ баъди пешниҳод кардани ҳуҷҷатҳои зарурӣ медитсина мегузаранд, яъне назорати тиббӣ худро мегузаронанд. дар сурате ки аз тарафи ин духтурон муайян гардад ки дар организми шумо, дар хуни шумо касалиҳои инфексионӣ ҳаст, яъне спид, вич, сифилис, туберкулез, гепатит ва дигар касалиҳои хатарнок дар вуҷуди шумо ҳаст, ин мақомот мигратсиони центр ба Роспотребнадзор муроҷиат мекунад ва Роспотребнадзор ба нисбати шумо запрети бемуҳлат ворид мекунад ва шумо бояд ё муолиҷа бикунед ё ки Федератсияи Россияро тарк бикунед. дар аксарияти мавридҳо агар касалиҳои вобаста ба аломатҳои ҷинсии шаҳрвандон бошад, агар ин касалиҳо ба муолиҷа карда намешаванд ва ин нафаронро ҳатман тавсия медиҳанд ки ҳудуди Федератсияи Россияро тарк бикунанд. лекин ҳолатҳое ҳам мешаванд ки шаҳрванд дар асл саломатиаш дуруст аст, ягон намуд касалиҳои инфексионӣ ва гузаранда надорад, лекин диагнозаша мекунанд ки сифилис дорад ё ки туберкулез дорад ё ки масалан гепатит дораду бояд Федератсияи Россияро тарк бикунад. дар ин ҳолат чӣ кор кардан дар кор аст? дар ин ҳолат бояд анализҳоро супорида исбот кардан дар кор аст ки ба Роспотребнадзор ки шумо дорои ин касалиҳо нестед. вақте ки шумо дар Роспотребнадзор ин чизро исбот мекунед, запрети шуморо бекор мекунанд. вагарна то муроҷиат накунеду то бекор накунед, ин запрети шумо муҳлаташ буд намешавад. ҳамчунин иваз кардани ному насаб ҳам ба ин кор ёрдам дода наметавонад. барои бинандаҳои азиз, агар дучори чунин мушкилиётҳо шудеду Роспотребнадзор нисбати шумо запрет кард ва шуморо дорои касалии инфексионӣ эътироф кард, беҳтар аз он аст ки ба юрист, адвокатҳо муроҷиат карда ба тариқи қонунӣ ин муамморо бекор бикунед. ин гуна запретҳо зимни санҷидани запрет, масалан шаҳрвандои мо пеш аз оне ки ба Федератсияи Россия меоянд, запретҳояшонро месанҷанд. ин гуна запретҳое ки аз тарафи Роспотребнадзор муайян карда мешавад, дар база данихи МВД вуҷуд надорад ва барои муайян кардани запрет ба тариқи расмӣ муроҷиат кардан дар кор ҳаст. бинандаҳои азиз, ин буд мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи оне ки чӣ тавр Роспотребнадзор ба шаҳрвандои хориҷӣ запрет мемонад. дар видеои гузашта дар бораи оне ки чӣ тавр МВД ва чӣ тавр ФСБ запрет мемонад ман нашр карда будам. агар он видеоҳоро тамошо накарда бошед, хоҳиш мекардам ки онро ҳам тамошо кунед, то маълумоти муфассал ва бештар доир ба запрет на въезд ба шаҳрвандои хориҷӣ ва шаҳрвандои Тоҷикистон монданро дошта бошед. саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо.